салом, як хабар. дар зарфи 6 моҳи охир дар сарҳад миёни тоҷикистон ва афғонистон бо сабаби қочоқи маводи мухаддир 10 задухурди мусаллаҳона миёни нерӯҳои амниятии тоҷикистон ва қочоқчиёни мусаллаҳи афғонистонӣ рух додааст. дар ин бора Зафар Самад, раиси агентии зидди нашъаи тоҷикистон дар нишасти матбуотӣ хабар дод. дар ҷараёни задухурдҳо 4 қочоқчии маводи мухаддир шаҳрвандони афғонистон безарар гардонида шуданд. бештари чунин мавридҳо дар манотиқи марзи вилояти бадахшони афғонистон бо вилояти мухтори кӯҳистони бадахшони тоҷикистон рух додааст. дар бисёри ҳолатҳо қочоқчиён бо силоҳҳои сангин ва таҷҳизотҳои пешрафта муҷаҳҳаз буданд. ин даргириҳо нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта зиёд будааст. гуфта шуд ки дар 6 моҳаи аввали соли 2024 6 задухурди мусаллаҳона сабт шуда буд. дар умум дар зарфи 6 моҳи охир мақомоти тоҷикистон 3 тонна 107 кило маводи нашадорро аз гардиши ғайриқонунӣ мусодира карданд. ин нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 10 килои 388 грамм зиёд будааст. хабарҳои бештар дар телеграм канали Asia-Plus.